салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиш ютуб ман. бародаро, мавзӯи имрӯза дар бораи Рамазон Холиқов мерава. Яке аз шахсҳои беҳтаринай. Рости гап, ҳами марди мо як одама гуноҳша камтар ёфтан ё ки бахилиш кардан дарав ай корои пешаш мечаспа ки пеш ту чӣ кора будӣ, пеш ту репер будӣ. Рости гап, ман дар умрум дидагӣ нест. Ман чил дида шудам, надидам ки масалан репер будай дар вақташ, аммо хай видеоша бирордан ки вақтса реп мехондай, аммо одам дар ҳами умруш хатогӣ мекуна. Пеш чӣ корай? Шумо ҳозираша бибинед, пешда чӣ кор доред? Чизе ба гузашта салавот барои чӣ меган? Як чиза фаромӯш накунед, ба гузашта салавот гуфтагианд. Шумо ҳамира медонед, бо корои пешам ки ту вақтша реперист будӣ. Хай чӣ? Ту вақтша як чи дига будӣ, буган ту вақтша футболист будӣ, аҳози блогер шудӣ, ба чӣ? Ман вақтша марди кор будум, ман вақтша бизнесмен будум, ман ҳозирам бизнесменам, ба чӣ? Ман дарав бояд шумо корои пеша бигин. Ҳами мардака нигоҳ кунед, сирату суратша бинед, мулобачай, қориай, масалан Қуръона хондагиай, риши сунатиша мондагиай, масалан ина мо хатогӣ дорем, риш монда намонде, вай риша мондагиай, ҳамаша қоидавӣ кардесай. Барои ихели одамо сухан гуфтан гуноҳай, бародаро. Уно қории Қуръонанд ва ё олиманд. Против ино гап задан, гуфтан, ино ҳамаш гуноҳай. Уно айтра бисёр хондагианд, илмаш ай шуморо баландай. Шумо як чиза намедонед, дида дониста нагед. Ҳамо як бор суханое ки ҳаморо гӯш кунед, мо ту наметавонем ҳамо суханаро гуфта. Ина масалан ман суханое ки вай мега, ман намедонам, барои ки ман нахондам ҳамо китоба. Вай хондагиай, илм дора. Вақте ки одам илм дорад, ту ҳеҷ вақт против вай гап назан. Ту аввал чен вай бидон, вақте ки донисти, ва гап зан. Ман ин суханоро барои одамое ки дар комментария менависен ку дар бораи анамиё гап мезанам. Одамое ки блогер дар против видео кардагиен, ман шуда кордор нестам. Яъне ман ин ответи ман дар бораи блогерое ки против Рамазон Холиқов гап заден, видео карден, барои шумо нест як видеои ман. Ин видеои ман барои подписчикое ки гапои суханои бад менависен. Анами суханоро гӯш кунен, баъдан мада занг бизанен бинависен. Суханои ма барои одамое ки дар комментария фикри бад менависен, суханои бад менависен. Фақат не то ки дар комментария ма, дар комментария ҳаму, дар комментария дигаруш, ҳамсоят, хеш тавой фарқ надорад. Комментарияи любой блогер ма букушам, агар гапи қабеҳ менависен ку, анами гап видеои ма дар шумо дахолат дорад. Аммо нафароне ки мада менависен, ту чӣ ба пишти вая гирифтӣ, ту хеле кардӣ, нанависен бародаро, ин суханои шумо асос надорад. Видеои ма барои подписчикое ки гапи бад менависен. ба фикри ман ки гапи ма шумо фаҳмошед. Баъдан ами гапи бад менависен, аввал як фикр кунед, чӣ нависестен, ту одама мешиносӣ, намешиносӣ. То што масалан сурати як каса мемонӣ, сурати як каса мегирӣ мемонӣ ку бародар, ин кори хато нестай. Агар ки сурати як каса аммо одам буфура ки суратша намонанд дар интернет, а интернет буброя вообще полни сураташо удалит куна, ягон сураташ набоша, ана ба метона гап зане ки сурати маро та як ҷо гирифтӣ мондӣ. Ана ба метони ки гап зане. Вақте ки сурати ту дар интернет рехтагия линчаш қати чӣ ҷои гап заданай дига? Ки ту чӣ ба сурати мара мемонӣ? Сурати тура мондиян, аввал як бор будро видеоро гӯш ку, видео дар бораи чӣ ай? Бад гап зан, бад бинавис, бад занг бизан. Ман ку против ягон кас вай сиёҳай, ягон видеои маро аҳамият дода бошед, ман ягон каса сиёҳ намекунам. Ман чизе бошад набарот таъриф мекунам ва ҷои хатогиша гап мезанам, тамом. Хай видеоро дароз намекунем. Видеои ма дар анамо подписчикое ки гапои бад мевисен, видеои ма дар анами шумо дахолат дорад, аммо ҳами масалан ина суратша мемонам, ҳами одам масалан ҳам хел ай видеош нигоҳ кунӣ, видеои тарбиявӣ дорад. Масалан ки хато мекунад, кори хатогора гап мезанад. Ягон гапи бад гап намезана, ақурат намекуна. Наоборот душманошам даже мега ки шума ту мора саг гуфтӣ, мега ман тура бародар мегӯям. Бародар муъмин, бародари муъминай. Гапи бад, гапи ино ягон рола бозӣ намекуна. Инам гапи бад гуфтӣ, пага ӯ фаромӯш меша меравад дар назди мардум. Ҳозираша гап занан дар кор. Пеш ӯ реп буд, реп набуд, чӣ дар корай? Ҳозираша гап занан дар кор. боқӣ худованд ҳаматон нигаҳбон боша бародаро.
лайк мемонен дига гав намезанам. Зиндаву хонавобаду сарбаланд бошед.